Как настроить реле утюги? Очень просто. Урок для вас. салом дӯстони азиз, подписчикои канали Хурик Навад. Имрӯза мавзӯи мо дар бораи релеи утюг. Чанд қабл видеои хуб напартофтам. Ай сабабе ки ман ай шумо хоҳиш карда будам ки бародара ҳами канали мо 1000 шава, ма ба шумо беҳтарин видео мекунам, не ки шумо я хел ба хуби ам набудед. Барои дига ман дилшикаста шидам. Дидам ки бо комментария бисёр шид оиди ҳами релеи утюг. Утюг ака савол шуд ки чӣ ба тез-тез мекиша, ман мехоҳам ки гармиш ба дараҷаш боша, гармиш сахт боша. Ана ба шумо бародарон мефаҳмонам. Нигоҳ кунед. Ҳозир мегӯям ки ай чӣ сабаб чихе ҳамия настройка кандар ку ҳами ҷӯши бад кна бо метоне ки тез-тез бикиша. Инам хеле ҳами релешай ҳами метонад реле ҳам утюг ҳамқа чиз дорад. Инҷа мисол ҷои чишай. Ана нигоҳ кунед. Настройкаш инам инҷа на. Диде? Ҷои атёркаи простой дора, ина крестик фигурнияи бо ҳастай простоиш мешава. Ана ки бародаро мат ироз нишонтон метем ки ҳами чихе ина. Дидед? Вақте ки тов мети ина. Ина. Чақ-чақ мекуне. Ина нигоҳ кунед. Ина ози мурдага ина опа гирон шуд. Ана и қайдига тов метам. Полный подача мета, гарм мета. Бо метоне ки инҷа бо зиёдтарак мисол зиёдтарак товуш мети камтар бисёр не камтарак тов мети бо хела зиёдтарак метасбада полнами вақте ки тов доди ка бижи чиқ кад ко ина мисол ина чиқ кад ина я далши уже подача уже тов хурдан ангира ина уже гарми рафтан мегира да ба дараҷаш мешава. Бо пасту баланд мекунед. Хоб ина ха чизае ма гуфтам ба шумо бафаҳмонам. Бародаро каналам дастгирӣ кунед. Ма ба шумо беҳтарин видео кунам. Вақте ки мебинам ки ай шумо вообще понд толк нест, ман уже ҳаракат ма мекишам да. Мегӯм чӣ дар кора ба хуби ман нестам ва ё. Барои ман ҳаракат намекунам. Хоб як дастгирӣ кунем, мо ба шумо беҳтарин видео мекунам. Видео бисёр ай. Ман мехоҳам шуморо нишон диҳам, не ки шумо як илтимоси мара қабул намекунед ки ман оянда видео партом мисол просмотру хела хеза вақте ай шумо дастгирӣ нашад чӣ дар кора микор. Хоб зинда бошед. Раҳмат.